Алейкум, бародаро. Ина 60 тайга айфонҳои гизала гизала гирифтагим, бародаро, тамошо кунед. Ин айфон, айфон нархаш 1200 сомон. Ин айфон 13 Про 1200 сомон. Отпечаток экран да. Ин айфон 13 Про 1200 сом. Неш XR корпуси 14 да, 2700 сомон. Истифода бурдаги, состояние ш навай. Кадомет, бародаро, Redmi дори, Honor дори, Realme дори, мақсад, дига хел телефон дошта бошӣ, биё бите, болош сум тес, айфон метам. Агар айфон дошта бошӣ, биё, сум бите. Ина S21, S23, S23, любой хел телефона, бародаро, дорум. Неш айфон 14 Pro, иш 11 000. Неш айфон 13 Pro, айфон 13 Pro диюсортаи, диюсортаи, нархеш 1200 сомон, айфон 13 Pro. Не айфон X, айфон X пачкаи 2000 сомон. Ина, марҳамат, бародаро. Не айфон XS 256 гай, 2300 сом. Ина, бародари ТикТок, тамошо кунед, лайкҳоро бизанен. Видеои нав нав мекунем, бародаро. Шумо намия, бародаро, шумо чӣ гуфтанем? Дар Ютуб телефон тиҷа, Ютуб дам, бародаро, канал дорум дар Ютуб, ба ҳарфои тоҷикӣ телефон тиҷа бизанем, бародаро, марҳамат. Ина любой хел телефон дорем. Ина мо телефони пачка пачка овардагим, 28 тага телефони пачка пачка овардагим. Ина, марҳамат, кадом телефон истифода бурдаштагӣ бора, бия, телефони пачка пачка шумо лезва қад хидиш мекунӣ. Ина, бародаро, тамошо кунед, любой модель телефон аст. А52, Поко, Realme 35 дорем. Ина, бародаро, 1200 сом Realme 35. Неш Redmi Note 10, 1400 сом, 128 гай. Не Realme S55, ина 2200 сом, 256 ба 8 таи, 256 ба 8 таи. Ина, бародаро, тамошо кунед. Неш Поко ай бу, неш Поко ай, нархиш 2000 сомон, 256 ай. Ина, марҳамат, бародаро.